Ассалому алайкум, бародаро. Харгушчиҳои фурӯшии бародаро. Инҷа калифарниски 3 моҳа, қариб 3 моҳаям. мо инҷа калифарниски ҳастем. ё 4 моҳа. 4 моҳа зиёдтар акаман. 4 моҳа ҳамда 4 моҳа 2 рӯза, 4 моҳа 3 рӯза. асосан ё 4 моҳагида тайёр мешаванд, неки аз сабабе ки ҳаво гарм буд, барои ҳамин кам вес гирифтагиам. иншоалло ягон ҳафта пас мумкин тайёр шавад. ягон харидор боша, марҳамат. нархошона дар комментария менависед. инҷада бо баранай бародаро 3 дона баран мондагиай. дита нара, якта мода. якта сиёҳ, якта алла, якта зард. инаи оташонай. оташон 5 кило зиёдтар. инҷада боша очашон. не очашоне. Хорошая калифарнийская. Неш отай калифарнийская. сабаби ки ҳаво гарма, акрасошон камтар чишидаги. иншоалло бо хунакида ҷоша мегира иншоалло. инҷада бо фландр аста. фландро 4 дона. ёям 2 моҳа зиёдам. 2.5 моҳаянда. 2.5 моҳа штаги. бараноям 2.5 моҳаям. ёям 2.5 моҳа. ёшам фурӯшия бародаро. кадомда дар кор боша, марҳамат. дита сафед, я сиёҳ, я бур. фландра оташони намияй. фландр великан мегам. нахело. очашон инҷада. не очаи фландро 6.5 кило очаш. хай ягон харидор боша, номеромо дар комментария мемонам.
زنگ زنین. باقی خدا حافظ. خدا نگهبانتان تا ویدیوهای آینده.